агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон рӯзи 29 июни соли 2024 аз тасарруф шудани беш аз 1 миллион сомонӣ ё тақрибан $10,000 маблағҳои буҷетӣ аз тарафи як вакили маҷлиси вакилони халқи вилояти Суғд аз Панҷакент хабар дод. маркази матбуоти агентӣ гуфт вакили маҷлиси вакилони халқии вилояти Суғд асафзаи интихоботии Саразм рақами 29 Усмонов дар асоси фармоиши директори агентии бедошти замин ва обёрии назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 19 сентябри соли 2019 таҳти рақами 45 то инҷониб дар вазифаи сардори идораи давлатии бедошти замин ва обёрии ҳавзаи дарёи Зарафшон фаъолият намуда даст ба содир намудани ҷиноятҳои аз они худкунӣ ва сохтакории хизматӣ задааст. худи Қурбон Усмонов ки қариб 30 сол боз раҳбарии низоми обёрии ҳавзаи дарёи Зарафшонро дар даст дошт ва мин тавр наздикони ё адвокати ӯ барои шарҳи қазия дастрас нест, вале бино ба фаризаи тафтишот Усмонов қасдан ва бо мақсади тасарруфи маблағҳои буҷетӣ зимни иҷроиши корҳои сохтмонӣ дар иншооти сохтмони пойгоҳи обкашӣ дар мавзеи дашти қӯзии шаҳри Панҷакент қубурҳои қаблан истифодашударо бо нархи нисбатан арзонтар харидорӣ намуда дар як маврид фарқияти маблағ 1,68,650 сомонӣ ба ин мақсад пешбинишударо ки ба ӯ бовар карда супорида шуда дар ихтиёраш қарор дошт бо роҳи аз они худкунӣ ва сохтакории ҳуҷҷатҳо тасарруф намуд. оиди ин ҳолат нисбат ба Усмонов бар асоси ду моддаи кодекси ҷиноятии Тоҷикистон 245 қисми 4 банди б тасарруфи маблағҳо ба миқдори махсусан бузург ва 323 сохтакории хидматӣ парвандаи ҷиноятӣ кушода баъди ба анҷом расидани тафтиши пешакӣ он бо таздиқи фикри айбдоркунӣ барои баррасӣ ба додгоҳ ирсол карда шуд. ба Қурбон Усмонов барои сохтакорӣ бо истифода аз мақом ҷарима ба андозаи аз 250 то 365 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ё то 2 соли зиндон таҳдид мекунад. ҳамин тавр ба ӯ бар асоси қисми 4 моддаи 245 барои тасарруфи маблағи махсусан бузург ҷарима ба андозаи аз 1824 то 2700 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ё маҳрум сохтани асозодӣ ба муҳлати аз 10 то 15 сол таҳдид мекунад. манобеи пойгоҳи хабарии Бомдод дар шаҳри Панҷакент ҳанӯз дар аввали моҳи майи соли 2024 хабар доданд ки кормандони агентии мубориза бо коррупсия ва кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон дар моҳи апрели соли ҷорӣ ду мансабдори баландпояву бонуфуз дар ин минтақаро бо иттиҳоми даст доштан дар ҷиноятҳои коррупсионӣ дастгир карданд. як манбаи огоҳ аз ҷараёни қазия ба Бомдод гуфт раиси кумитаи замини шаҳри Панҷакент Ғолиб Муродзода ва раиси идораи бедошти замин ва обёрии ҳавзаи дарёи Зарафшон Қурбон Усмонов ҳарду ҳоло дар сезо ё боздоштгоҳи шаҳри Истарафшан нигоҳ дошта мешаванд.